Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Бозиҳои байналмилалии расмӣ барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон то моҳи феврали соли 2022 ба анҷом расиданд. Ин дар ҳоле ба вуҷуд омад, ки футболбозони тоҷик аз гурӯҳи Ф бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ба марҳилаи сеюм гузашта натавонистанд. Ба ин нигоҳ накарда, ин нишондоди хеле хуб дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон мебошад, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди истиқлолият ноил гардидааст. Баъди ба анҷом расидани шартномаи сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев, ӯ фаъолияти худро дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба анҷом расонид ва Федератсияи футболи шартномаи ин мутахассиси ӯзбекро ба дарозон набурд. Барномаи муфассалро бо Усмон Тошев дар барномаи навбатии футболи Осиё манзур карда метавонед. Обычно, когда человек уходит, я думаю, что никогда о минусах не говорят. Всегда прощаются. Я сам прощаться не люблю, потому что, видите, почти 3 года здесь поработал, подружился с многими хорошими людьми. Это руководство, это обычные болельщики, это обычные люди. Федерация здесь подружились. Очень тепло. Конечно же, тяжело сейчас мне уходить, но мне это нужно делать, потому что ждут меня дома, там команда есть, буду там также заниматься футболом. Поэтому вот разговаривали, поблагодарили друг друга за совместную работу. Так что я думаю, что пройдет время какое-то, я не знаю, там, определенное время, вот тогда будет видна моя работа. Я хорошо работал или нехорошо. То есть все время какое-то сравнение, понимаете, будет сравнение. И я думаю, что мы поработали неплохо. Это не только я, вот мы все вместе, и болельщики, и федерация, и руководство, все футболисты очень хорошо поработали, поиграли. Так что я думаю, что нормально. барномаи худро аз анҷоми даври охири бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон идома медиҳем. дар бораи бозии охирини дастаи мунтахаби мамлакат дар барномаи гузашта мо ба шумо маълумот додем ва ҳоло он 4 голе ки ба дарвозаи Мянмар зада шуд, бори дигар тамошо хоҳем кард. Футболбозони тоҷик бори аввал тавонистанд, ки аз 8 вохӯрӣ дар 4 тои он ғолиб омада, як вохӯриро мусовӣ анҷом диҳанд ва дар 3 бозӣ мағлуб гарданд. Чунин нишон дод дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон бори аввал аст. дар ҳоле ки шумо бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Мянмарро мебинед, мо дар бораи роҳи тайкардаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи дуюми интихобии бозиҳои ҷоми ҷаҳон ҳарф мезанем. сараввал дастаи мунтахаби Тоҷикистон бар Қирғизистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд ва ин ғалабаҳои пайдарпайи мо ҳам шурӯъ гардид. Ба бозии дуюм ба Муғулистон рафтем ва он ҷо ҳам бо ҳамин натиҷаи 1-0 мо тавонистем ки пирӯзӣ ба даст орем. бозиҳое ки минбаъд барпо гардиданд дар шаҳри Душанбе буданд ва Тоҷикистон бо Ҷопон қувва озмуд ва бо ҳисоби 3-0 дар ин ҷо мағлуб шудем. аммо бозие ки дар ҳамин радиф мо аз Мянмар мағлуб шудем бисёр ҳам даҳшатнок ва ҳайратовар буд. мо дар он вохӯрӣ бо ҳисоби 4-3 мағлуб гардидем, ки ин боиси як баҳсу талоши расонаҳои иҷтимоӣ ва ҳамчунин мутахассисони соҳаи футбол гардид. ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи мо тавоноӣ пайдо карданд ва дар вохӯрӣ бо дастаи Қирғизистон дар шаҳри Бишкек бозиро мусовӣ 1-1 ба поён расониданд. дар ҳамин ҷо агар дастаи мунтахаби Тоҷикистон пирӯз меомад, он вақт мо ҳоло дар марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳон қарор доштем, аммо ин тавр нашуд. сипас Муғулистонро ҳам шикаст додем бо ҳисоби 3-0 ва омадем бо Ҷопон бозӣ кардем, онҷо 4-1 мағлуб гардидем ва ниҳоят ин бозие ки ҳоло мебинем бо ҳисоби 4-0 ба нафъи футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон анҷом ёфт. Комрон Турсунов, Ҷалилов, Бобоев ва Самиев тӯбҳоро ба самар расониданд. аммо барои мо дар бозиҳое ки бо Мянмар ҳамчунин бо Муғулистон буд, кам тӯб задан ба он овард, ки ноқисии 1 тӯб то ба охир дар гурӯҳи дастаҳои ҷои дуюм боқӣ монд ва натавонистем роҳи худро ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон идома диҳем. аммо чизи дигарро гуфтам мумкин аст, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозигарони ҷавону умедбахш хеле зиёд шуданд. яке аз онҳо ҳамин Самиев аст, ки ба тури дарвозаи дастаи мунтахаби Мянмар ва боз аз ин пештар боз як тӯби дигарро ҳам зада буд ва ҳамчунин омадани дигар бозигарон ҳам сазовори таҳсину дастгирист.